эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳури Тоҷикистон қабл аз зуҳри 26 декабр барои ширкат дар мулоқоти ғайрирасмии сарони кишварҳои узви Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил ба Маскав сафар кард. Ин нишаст имрӯз 26 декабр дар пойтахти Русия баргузор мешавад. Ба иттилои дафтари матбуоти раёсати ҷумҳури Тоҷикистон дар ин сафар Эмомалӣ Раҳмонро афроди расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. То ба ҳол маълум нест ки дар ин сафар мулоқоти ҷудогонаи раиси ҷумҳури Тоҷикистон бо сарони дигар кишварҳо дар назар гирифта шудааст ё на. Аз ин қабл хабаргузории Русия Регнум бо такя ба манобеъ худ дар Кремл хабар дод ки қарор аст дар ин нишаст Владимир Путин раиси ҷумҳури он кишвар ва президентҳои Озарбойҷон, Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Молдова, Тоҷикистон ва Узбекистон ширкат кунанд. Ба навиштаи расонаҳои русӣ дар ин ҳамоиш дурнамои ҳамкориҳои кишварҳои узв дар бахшҳои мухталиф аз ҷумла иқтисод ва амният мавриди баррасӣ қарор хоҳад гирифт. Чанд рӯз қабл раиси ҷумҳури Русия Владимир Путин дар мулоқот бо сарони ниҳодҳои амниятии кишварҳои узви Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил гуфта буд ки ин кишварҳоро амалҳои террористӣ таҳдид мекунад. Дар ҳоли ҳозир раҳбарии давраии ин иттиҳод ба уҳдаи Русия аст ва дар соли 2018 раёсат ба уҳдаи Тоҷикистон гузошта мешавад ва нишасти расмии сарони кишварҳои узви Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил дар душанбе баргузор хоҳад шуд. Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил дар моҳи декабри соли 1991 пас аз суқути Иттиҳоди шӯравӣ таъсис шуд. Бештари буҷаи ин созмон аз Русия пардохт мешавад.